ассалому алайкум дӯстон, подписчикон, бародарое ки айни ҳол дар канали мо якумо меҳмон ҳастен. хуш омадед ба канали мо. Шумо дар канали Далер офисиал ҳастен. ирӯза навор дорем бачаҳо азиз. 15 ноябри соли 2023 хундай аванте Opel Astra F 34 маркаш, Opel Astra H, Nissan Leaf электромобил заряд хати бачаҳо азиз. Daewoo Nexi, Daewoo Lacetti VAZ 2107, Hyundai Avante, Opel Astra H, Vectra A, Vectra B, Toyota Audi A4, BMW 5, Volkswagen, Mercedes-Benz E-Class, Toyota Belta. хулоса мошинаи беҳтаринай тамошо кунен, навора нагзаронем бачаҳо. мошина аз 10,000 сар мешава. 17 дона мошин баҳри шумо тамошо кунен. ай ҳамаи шумо хоҳиш бародари азиз, касоне ки моро тамошо мекунед, хушбаҳолтон. агар хоҳем ки навораи мо бисёр шава, канали мо пешравӣ шава, агар амул лайкотона бизанен, ба канал подписатсия кунен, мо навораи зур баҳри шумо пешон мекунем. то 20 дона мошина ярӯзпас зирӯзпас бачаҳо. барои реклама имо WhatsApp, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯши рекламашо роиш кунед, рекламаш мекунед, дар комментария аз кадом маркаи мошин шумода маъқулан пешон мекунем. элон аз сар мекунем, дар ҷо бишинен, мегзарем ба элони мошини рӯза. якум мошини фурӯшӣ сар мешава аз Daewoo Nexi 15000 сомонаш мега бародари азиз. состояниш созай. хулоса касе ки мехара рақамаша мондагием, солаш 1994, 908 рақамашай WhatsApp ам дорам, метонен занг занен, муроҷиат кунед аз номи канали Далер офисиал бачаҳо азиз. WhatsApp дорам. балонои пешсозай, қафош болимени, мотор нижний част алиш бо ягон Opel боша, агар алиш мекунем, ҳамиқа мақсад варианти алиши. документош то соли 2024 ҳастай. 15000 бо савдо мешавад. Nexi краска талабай камтар дар Қурған қарор дорад, дар ҳамон тарафҳои Қараболо, ҳамон тарафҳо дар наздика ҳами Daewoo Nexi. касе ки мехара рақамоша мондагем, Nexi солиш 1994 аз номи канали Далер офисиал муроҷиат кунед бачаҳо азиз. WhatsApp шона 24 соат метонед гап занен, лайкотона бизанен, мошинаро тамошо кунед бачаҳо. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. як дона Opel Astra F солаш 1995 бо нархи 50000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин дар бохтар қарор дорад. сӯзишвориш бензини газ кор мекунад. дар кузофи седан, мотор 1.6 литр, 78900 километр пробегша қайд кардагиан. коробкаш механика. мошин яксола ҳуҷҷат, балоно нав, мотор ходовой созай. шумализатсия. хулас тупаи мошин. одами конкретни мега харидор боша, агар ҳамин рақамода занг зана, боз камтар арзон ҳам мекунем. одамои бекорхуҷа беҳуда занг назанен. мақсад касоне ки харидори конкретни ҳастен, бода занг занен, боз камтар оиди нархамош муомила мекунем. краскаш тозаака. хулоса мошин қонуну қоида кардагиан. 50000 сомонӣ нархаш пешниҳод шудага бачаҳо азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti, ҳамин состоянии чотка, соли 2007, айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 48000 сомонӣ фурӯхта мешавад. балонош тозааки хушрӯ, 80%, мотор, коробка ходовой соз, коробкаш автоматика, мотор 1.6 литр, дар кузофи седан, бензини холӣ қатъи мошин ҳаракат мекунад. сурошта мошин фурӯшиаи бензини холӣ, кондитсионер кор мекунад. балонош нав, 80-90%, ҳуҷҷат дора, як даст гаштагиай. состоянии мошин нормалниай. пақат задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ, и тараф хеле гап чахш мақсад нестай. 48000 меган. хулоса мошинхарои конкретни бошен, агар рақамошона занг занен, бародари азиз, масъалаи лайкора бинен конкретни, навор бениҳоят дурӯзай, нагзаронен, тамошо кунед, ҳамаш хоҳиш. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz E-Class, соли 2012. мақсад ҳаст ин нафарое ки мора ба хотири Mercedes тамошо мекунанд, ҳамон нафаро нигоҳ кунед. соли 2012, 125000 сомонӣ нархаш. сӯзишвориш дизелай, айни ҳол дар душанбе қарор дорад, рақамҳои 552 муроҷиат кунед. дар кузофи хчв қарор дорад, мотор 2.5 литр, коробкаш автоматика. мошин хулоса
гизалаи бадай ҳама тарафа қонуну қоида шахтиай автоматикай дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Танировкаш гилай бачо документ яксола ҳама тарафа созай. хулоса касоне ки мехарен рақамҳои охириш 4-5 муроҷиат кинен. мошинчаро хулоса чанд қаре ки таъриф кинем бачо меарза. бо худотон оиди мошин занг мезанен, мепирсен, мегиренша. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra H солаш 2008 дар душанбе қарор дора бо нархи 68,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бардор азиз, сӯзишвориш бензини холӣ дар кузофи универсални абиё мотори 1.6 литр, коробкаш механика, 172,000 километр пробег, роднойшай, мошин вагон металлик, мотори 1.6, обогрев хоб сидани мультирул, ҳама тарафа сӯзакай мошин, кузофи универсални, солаш 2008. касе ки мехара муроҷиат кинед, бо худотон гап занед. бардор азиз, ҳамин навораи мо шумо дар писанд ҳастай нестай, ҳатман дар комментария маъқулай ба пеш ё ин ки 3-5 нависен. иншоалло ҳаматон рӯзем. раҳмат ба ҳаматон ки моро тамошо мекунен, навораи мода лайк мегузорем. бачаҳо азиз, мошини навбатӣ як дона Opel қабул кардем, дар ноҳияи Ёвон қарор дорад, солаш 1996 бо нархи 30,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рӯстаи мошини ҳамин бародар хоҳиш кардан ки мо да сум дар кора мефурӯшемша. деюм бораи рекламаш кесем. бачаҳо азиз, касоне ки мисол харидор ҳастен, зангшон занен, намехаридагиҳо ай ҳамаи шумо хоҳиш ҳамин навора. ҳама бачаҳое ки мошинхар ҳастанд, равоншон кунен, ай ҳамаи шумо хоҳиш. моторш 1.8 газ бензин, коробкаш механика, ҳолати мошин сӯзай, ҳама тарафа хулоса мошинча сӯзай. хулоса касе ки мехоҳад маромат кинед. мошини фурӯшии навбатӣ Toyota Belta. ростии мошино амирӯзашта бениҳоят хишу мошино ғалтагай 17 дона мошина бачаҳо. хай мошиное ки шумо дар маъқула ҷидо карда бихаренша. айни ҳол дар исфара қарор дорад, нархаш 80,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холия. бардор азиз, сӯзишвориш бензини холӣ дар кузофи седан, мотор 1.3, коробкаш автоматика, состояниш 100%. мошинча хулоса қонуну қоида кардаган. нафарҳое бошад ки мошина бигира ҳай карда бигарда. дар кузофи седан, мотор 1.3 литр, балонош 90%, 90-95%, краскаш 100%, коробкаш автоматика. мошин хулоса состояниш чоткаи 80,000 сомонӣ меганша. мошини фурӯшии навбатӣ. бардор азиз, Chevrolet Lacetti солаш 2006 айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад, бо нархи 34,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газай дар кузофи седан, мотор 1.8 литр, даруни мошин полни тозаакай. хулоса мошин тенҷи бадай Chevrolet Lacetti харо маромат кинед, 34,000 сомонаша барашо пешниҳод кардем. коробкаш механика, срочно фурӯхта мешавад бо нархи ҳамин қадар. рақамоша мондагим барои муроҷиат кардан, гирифтани маълумоти муфассал. краскаш тоза хушрокай, балоно 70-80%, беразходай. хулоса мошинча касе ки мехара маромат кинем. бо хона, замин, квартира, техника, аппарат, компютер, телефон, велосипед, мошино бошагар, трактор, комбайн, офисо, чизе ки барои фурӯши реклама бошагар, метавонед муроҷиат кинед. ай ҳама шумо хоҳиш. ватсап имо дар аввали видео ҳастай, худотон бо муроҷиат кинед, рекламаш мекунем. бачаҳо азиз, мошини фурӯшии навбатӣ нафарое ки моро ба хотири BMW тамошо мекунем, BMW харо лайкора бизанен. солаш 2002 BMW 5. мошин дар душанбе қарор дорад, бо нархи 58,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, мотор 2.8 автоматика. срочна фурӯшӣ. мошин меган хобот, 4 балон нав, 3 моҳа танировка дорад. монитори калон, мультирул кор мена. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ҳолати хуби техникӣ. срочна фурӯшай, срочна бо нархи 58,000 сомонӣ. касоне ки намехарен, беҳуда зангшон назанен. ҳами хеле бисёр мода бардорад менависанд ки ҳами ҳастанд нафаре ки намехаранд, муроҷиат мекунанд, занг мезананд.
нархша мепурсанд, арзон меша намеша, мекушам. Ҳамин харидори конкрет, яъни мардакшен, конкрет мега занг занен, мо ҳам мардакем. мошини фурӯши навбатӣ Audi A4 краскаи сирх тозаки хушрӯ соли 1995 дар душанбе бо нархи 20,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мотори 1.8 коробкаш механика. цветш краскаш сирх дар кузови седан, бензини холӣ қатъи мошин хулоса мегардад. коробка механика. мошин хоб ба маълумот шумо мерасонем ки мошини фурӯшӣ будай, мошина мотор кардан дар кор, ҳолат ҳуҷҷатҳо буд шудагӣ, ҳуҷҷат хулоса надора. хадавои пешмега амиқа маълумотро бардор азиз хулоса хондестем шумода, амиқа маълумот нависаган. хулоса аввал хонен, баъд занг занен. ҳамин қадар маълумот бардор азиз. мошина мега кам хадавой мекунен, ҳуҷҷатҳо буд шудагай, дигар тарафҳош созай хулоса. мошини фурӯши навбатӣ Opel Astra G, касоне ки мошинхари Astra G ҳастен, соли 2006 сол дар душанбе бо нархи 62,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини холӣ, кузов хечбек, мотор 1.4 механика. мошин тозаки хушроакай, харидор аниқ занг занен, 62,000 дар душанбе. хоб краскай амихел тозаки хушроакай. состояни мошин, мотораш чотка, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, тенҷи бад қарор дорад. фақат растаможка кардагиай тамом. вагонай занг занен, бо муомила ҳам мекунем. тозаки хушрокаи мошин, задагӣ пусидагӣ варид надорад. соли 2006 Astra G харо маромат кунед. рақамҳои 939 1983 муроҷиат кунед. аз номи канали Далер Офисиал маромат кунед. касоне ки мошинхар ҳастен, дар канал подписатсия кунед, лайкотонро бизанед. иншоалло ҳар рӯза мошинои сӯз мемонем. мошини фурӯши навбатӣ хоб баъри шумо пешниҳод кардем 33500 сум Opel Vectra B солиш 96. нигоҳ кунед мошина чӣ хел тозаи хушрока. сум мошин худам мехаридем бардор азиз. бензини газ кор мекунад, дар кузов седан, мотор 1.6, коробкаш механика. мошинча хулоса кам ҳай кардагиан, хадавои зур, пробегаш 249,000 километр раднойшай. оинаҳо 4 та электропакет, дарош центр замок бо пулт хулоса кор мекунад. пешу пушт проблема пломба меган ки пешу пушташ пломбай бародар азиз, камтар саросима шудам. климат контрол, кондитсионер дорад. бардор аз ами лайкото намонем, беҳади бад меҳнат мекунем бараш шумо гуфта навор кесем бачо. хоб маълумоташа успед накардем хондан, бачаҳо худотон занг занем пурсем бо. як дона мошини гизала бачаҳо нигоҳ кунед ака. ҳамин мошинонро хулоса мо навор ягон бор кардагӣ набудем. Nissan Leaf соли 2012 65,000 мега, электрическа мошинае. базарият кор мекунад, дар кузов хэтчбек, авио мотори 1.4 автоматика. мошини японияе. электромобил, ҳуҷҷати 1 сола, тонировка 1 сола. дар хона хулоса мошин заряд дамемонад, 2 соата пир мешава, 70 километр хулоса ба заряд мегарда. расходаш хоб ба заряд хулоса. касоне ки мехаранд навай мультирул бардоре ки моро аз TikTok ва Instagram тамошо кестен, дар YouTube поиск кунед Далер Офисиал, ҳамин зиндак мебурад, знаки шапка канали мои бачаҳо азиз. ҳар рӯза навор дорем 10, 12, 15 то 20 та мошина маромат кунед. каси маъқул аст подписатсия кунед, мошинои маъқултонро мемонем. мошини фурӯши навбатӣ бардор азиз. Hyundai Avante соли 2008 баъришон пешниҳод кардем. нархи 69,000 сомонае, дар душанбе бо нархи 69 та фурӯхта мешавад. 34 бензини газае. дар кузови седан, мотор 1.6, пробегаш 123456. аки пробег бардор аз дуруст ҳаст нестай, мо ҳам хел қабул мекунем бачо маълумотоша. коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб 4 граната, полни хадавои нав, коробка нав, мегири кор мебурои, таксӣ мезанӣ. алиша мешава. вариантҳоро мебинем. агар ки шумо ягон варианти нормали пешниҳод кунед, агар марҳамат кунед, намиқа маълумот хел ба нарх 69,000 сомонӣ ба алишавӣ вариантҳоша худотон бо
ягон Toyota метен, Mercedes метен, 06 метен, Vaz Priora метен, худотон бардор азиз маромад пешниҳод кунед. масъалаи лайкҳоро конкрет мебинем бачаҳо. баъре шумо меҳнат мекунед, шумо гуфта навор мекунед, шумо мо гуфта дастгирӣ кунед. Vaz 2107 касоне ки моро ба хотири Vaz 2107 тамошо мекунед, хеле гуфтем ки мошина аз 10000 сар мешавад. айни ҳол дар ваҳдат қарор дорад, бо нархи 10000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солаш 2005 рақамҳои 804 барои муроҷиат кардан. дар кузови седан, краскаш ҳам хеле тоза хушрокай, мотор 1.6, пробегаш 53889 км, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, бо савдо ҳам мешавад. харидори аниқ бошанд, рақамҳои 804 охириш 4141 да муроҷиат кунед аз номи канали Далер офисиал. мошин дар ваҳдатай бо нархи 10000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бачаҳо азиз, марҳамат кунед, бо худотон оиди мошин маълумоташа бигиред, рафта бихарем. барои азиз, мошини фурӯшии навбатӣ барои азиз, Volkswagen Golf Solush 1998 айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 32000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини газ дар кузови хетчбек, авио мотори 1.6 литр, коробкаш механика, 21321 км пробег, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотори 1.6, документ 10 моҳа, газ бензин кор мена, евро 4 газ кор мекуна, балонош пачка, абагреби сидени дора. хулоса нормални гаштестай мошин бо савдо мешавад, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 32000 сомонӣ. маромад кунед, занг занед, беҳуда мора нороҳат накунед. касоне ки харидори конкрети моша, занг занед. краскаш тоза, ҳама тарафа қонун қоида кардаги мошина сум шонда кора мефурӯшанд. бачаҳо маромад кунед, бо худотон занг зад пурсен шав. мошини фурӯшии навбатӣ бародар азиз, Opel Astra F и Opel Corsa Zuriba дар хирон мондем. бачаҳо азиз, солаш 96 рақамоша мондем, маро муроҷиат кардан. дар душанбе 41500 сомонӣ бо нарх амиқа пешниҳод кардагиянд. 36 бензини газ дар кузови хетчбек, мотор 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, 1 сола документ дорад, 4 балон нав. илтимос одамои бекорот занг назанед, беҳуда нороҳат мо накунед, говсавдош накунед, мошина бо телефон нарх накунед, савдо дар пеши мошинай. бачаҳо амиқа маълумот, наворои мора ранги сериалаи туркӣ жда кунед. бачаҳо лайкҳоро бизанед, 2 рӯза 3 рӯза навор мекунед, баъри шумо тамошош кунед. фақат дар рӯи экранатон мошин нав мебарояд. бачаҳо тамошо кунед, дароен мошинои беҳтаринай. хулоса ҳарза баъри шумо лайкҳоро бизанед, навор ба охир мерасад. боқӣ дар амони худо, ҳамата эҳтиром мекунем. раҳмат ба ҳамаи шумо ки моро тамошо мекунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.